Все, уже сар меша иншалло. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, бародарон, қанду наботун. Хоб, лайкҳоро бизанед, лайкҳоро бизанед, лайкҳоро бизанед. Идотун муборак шава, идотун муборак шава, идотун муборак шава. Бодамо дуромадагия на? Не, не, минутча баъд мекунем иншалло. Бас ҳамин ба иҷа буромадан мегирам. Не, дурома ду одам шид. Ду одам шид, лайкҳоро бизанед. Лайкҳоро бизанед, лайкҳоро бизанед. Ду одам дуромад. Хоб, хоб, хайр. Дар ҳама вай кардагия на? Ид рафта иза монда. Бале, бале, 30 нафар ина. Фалони. Бобо идо қати. Бобо идо қати. Саломат бошед, саломат бошед. Саломат бошед. Идо шуморо муборак шава. Идо шуморо муборак шава. Хоб, салом. Салом алейкум. Бобои қанд. Ва алейкум салом. Зинда бошед, зинда бошед. Салом алейкум, бобои қанд. Салом алейкум, бобои қанд. Ид муборак. Байрам муборак. Зинда бошед. Идо шуморо муборак шава. Хоб, душанбе, ассалому алайкум, ва алайкум ассалом. Иншалло 41 нафар иде ҳаматон муборак шава. Иҷа 41 нафар дуромад. Бале, бале, 41 нафар. Лайк, лайкават чанд кас? Лайкават ҳеҷ кас лайкават намегуфт. Лайк ҳамон нахе, самега бобо бобо. Хоб. Дар кадом тарафой? Дар куҷо? Дар Москва. Москва да, Москва Балашиха да, Балашиха да, Москва да ҳастам. Дар кадом тарафой? Дар Москва ҳастам. Дар ватани бобибигимон охи, бобигимон, бобигимон барои ватанро чӣ қадар меҳнат кардан, чӣ қадар азобо кашида будан, ки бобои қанд пеш зинда бошен, саломат бошен. Лайка бизанед, лайкават кунед, ки одамо бидроянд тамошо кунанд. Намоз, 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 салом, намоза хондем. Не, охи намоз якҷо хондем, намоз оли оли ҳама намоз қариб як 30-40 минут пас мехонем. Ман ҳама мардум барои намоз тайёрӣ дестам. Хоб, ид муборак шад. Салом, якум лайк, лайк бизанед. Лайк, ид муборак. Хоб, якум лайк. Боби, боби дар Москва, боби дар Москва. Намози ида иншалло ба амри Худо мехонем. Ҳама шермардои ватан саф кашидаанд. Зинда бошед, зинда бошед. Мо хондем намоз. Охе шумо хондем, оли мо нахондем, оли мо нав ҷамъ шудесем мардум. Нав мардум ҷамъ шудеса. Москва, иҷа Москва, Балашиха. Аз Санкт-Петербург омадам, бобои қанд дар рӯзи ид муборак. Шумодам муборак шав. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Салом алейкум, манай бачаҳо. Салом алейкум. Ягон чи гуфтанӣ барои бачаҳо? Гуфтанӣ ҳасти ягон чи гап занӣ? Салом болои қандам, идо муборак, идо шуморо муборак шава. Зинда бошен, зинда бошен. Зинда бошен. Хоб, бобо. Дар риши сафед, дар қошои сиёҳи ту ҷонум. Дар риши ман садқа шудим, дар қошои ту садқа мешавам. Шумо дар Балахши, дар Балашхем. Балашихада, бобои хан саломат бошен, шуморо ҳам саломат бошед. Зинда бошен, бобои хан салом. Проверка нест масшуд. Не, проверка нест. Хай мурҷи милесо да усуна, дар уҷоан. О, уносунадан вай кардиан. Проверка нест. Салом ва алейкум ассалом. Хуб ҳастед, тинҷ. Прямой эфир даем. Гап мезанӣ? Гап зани, кардем марҳамат, биё гап зана. Идом бураш. Салом алейкум, биё на сурат мегирем, биё сурат бигирем. На. Боботон. Боботон бас карда истода. Зинда бошед, зинда бошед. Хоб, ақалан хай гӯш кесем, гӯш кесем. Идом муборак шава, бобо. Салом бобои қанд. Идотон муборак шава. Лайк бизанед, лайк бизанед, тамошо кунанд мардум. Бобошуна бинанд, бобошуна хело ёд мекунанд, куҷо дар куҷо бошанд. Идо шуморо муборак шава, идотон муборак шава. Дар Москва, дар Балашиха ҳастам. Хоб, ҷонам дар Балаш. Не, ҷонона намедонам дар кадом қабр як дар дар ҷонон напурсем дар рӯзи ид насрин макле накунед. Бобо идо як бобо хан хай тавба мекунем, охи тавба мекунем. Тавба чӣ хеле кунем бобо? Тавба намоз мехонем. Хоб зора мекунем, хай оби дида мекунем пеши офаридгор. Зинда бошед, шуморо зинда бошед. Худо нигаҳбонтон боша. Хоб, зинда бошин, зинда бошин. Шаҳбоз, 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 салом, салом, Шаҳбоз. Шаҳром Ғуломов, зинда бошӣ, идои шуморо муборак шава. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Ой қан, салом ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Салом бобо, дар ҳаққи ҳамаи мо, дар ҳамаи, дар ҳаққи ҳамаи мардум дуо мекунам. Бобо ҷон, ҷон, бобо қан. Хелиош, хелиош аҳамият надиҳ. Бобои наботум, зинда бошед. Зинда бош. Хай гуфтан мегирад, хай ҳар кас ҳар чи мегӯяд. Чӣ мегӯяд? Як хел одам бобошо нағз мебина, як хел одам бобошо нағз мебина. Зинда, салом алейкум, бобои қан, идома баро. Идои шуморо муборак шава. Идои шуморо муборак шава. Ҳоли мо нахондем, оли намоз хондагӣ нестем, мана шермардон, мана. Мана иҷода эстодиям. Ҳамаш намоз оли мо қариб як ним соат пас. Ма якта ключ те. Ключа наметавонам, аки ключа чӣ хеле метиҳанд, ключа чӣ тари ключ мекунанд, наметавонам ира. Дуогӯ бош, дар ҳаққи ҳамаи мардуми сарбаланд дуогӯ ҳастем, шуморо ҳам дуогӯ бошем дар ҳаққи бобошон. Оли намоза нахондем, ҳама саф гирифтаистанд. Хоб, мана иҷода. Дидӣ, иҷода мачид, мачид оли нимкола охи, дина навор кардам ку. Мачити Балашиха, хуба се тинги созид расид. Мачити Балашиха оли нимкола камтар монда. Камтар монда як корборуш. Барои ҳаму бачаҳо иншоаллоҳ ба амри Худо сум ҷамъ карданд. Мачита навор карда будам. Зинда бошен, соат чанд сар мешавад? Соати мисол ягон ним соат пас мумкин сар шава. Ним соат пас сар шава. Дар ҳамин тоҷико дуо кун, дар ҳаққи тоҷико, дар ҳаққи тоҷико, дар ҳаққи тамоми мардуми сарбаланд, дар ҳаққи тамоми мардуми мусалмон мо бояд дуо кунем. Иди ҳамаи мусалмонҳо. Бобои ҳоҷӣ, салом аз Иркутск. Зинда бошен, зинда бошен. Душманот э душман душман мекафам, мембара чикор мекунам, месӯза, дар мегирам, кардан мегирам охи. Душман ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бедушман буд, охи қадар гап хабарш мекардам. Ҳама ҳастам, значит ман як кас ҳастам ки душманӣ мекунам охи. Як одам қадр охи ки душманӣ мекунад. Шика дуо кардем шуд. Шумо дар ҳаққи бобош дуо кунед ки бобош охи камтар асабаш ором шава. О, сообщение хоб, дар ҳаққи шумо дуо кардем иншоаллоҳ. Салом ай аз Екатеринбург, аз Екатеринбург. Зинда бошен, зинда бошен. Ман иҷода оли оли микрофоно мешавам, микрофоно мешавам, мемонам микрофонора. Номи асосӣ чия? Номи асосӣ Муҳаммад. Номи асосӣ Муҳаммад ай. Муҳаммад ай. Худо нигаҳбонтон боша. Як кас не, як кас не чӣ карда? Ҳамин рӯзи ид дашном дода ку, аки худо бугум ҷонавар шава. Дуо мекунем, чӣ гапи ганда қабеҳ менависӣ? Бобото ҳақорат мекунӣ. А? Хоб. Рейд тамом шид. Рейд тамом шид, о. Рейд тамом шида. Як номуҳтарама нигаҳ кунед, як ответ шутен, ҳақорат карда бобоша. Ин мур ба рӯз ношукрид. Қати ҳақорату. Мо аз ваҳдат чақчақ дорем қати. Зинда бошед, шерои Аллоҳ. Ваҳдат. Ваҳдат дина буд. Дина буд, рӯзи ваҳдати миллӣ буд. Иншоаллоҳ ба амри Худо ваҳдати миллиро ба шумо табрику таҳният мегӯям. Бояд мо ваҳдат бошем, бояд дӯст бошем, бародар бошем. Бояд дар ҳаққи ҳамдигар дуо кунем, дар ҳаққи ватан дуо кунем, дар ҳаққи падару модар, дар ҳаққи бародаро, дар ҳаққи ғарибо бояд мо дуо кунем дар ин рӯз. Саломат бошен, саломат. Фаррух, Фаррух, кӯчаи Гагарин, зинда бошед, бобои тан. Э ношукриш қатъи заблокировать шака. Кадоме дашном мета заблокировать шака. Бобо одами бада ба Худо бисур. Ай одами бада ҳама вақт дар Худо меспорем, Худо саришташ кунад. Зинда бошен, бобо. Дар метро Котельник намоза намондан хонданӣ. Дар метро Котельник мегӯянд намоза намондан хонданӣ. Хай намедонам охи чо намонда бошанд. Хай намедонам акира. Чизе ки медонам ҳамонро гап мезанам. Самариддин, зиндаву сарбаланд бошӣ. Самариддин, зиндаву сарбаланд бошӣ. Чо намонди яна? Хай ки хай ҳукумат да охи. Ҳукумат хай чизе мегӯям, агар мо итоат кунем. Итоат кунем, чӣ кор мекунем баъд? Накунем ягон кор, ягон гапи зиёдтӣ гуфтан дар кор нест. Хоб, Абдурраҳмон Нурматов, саломат бошӣ, саломат бошӣ, зиндаву сарбаланд бошӣ. Салом алейкум, шери нар, идатон муборак, иди шуморо муборак шавад, бародарони қанду наботон. Мо саломат бошӣ, саломат, иди шуморо муборак шавад. Шери нар, идатон муборак шавад, зинда бошӣ. Мардани ҳами ҷонон гуфтем рафтем дар ҳами рӯзи идама, мардани ҷонон гуфтем. Хай муна ҷо дар ҳами рӯзи ид Дар рӯзи ид чикор кунем? Дар рӯзи ид дуо кунем. Дуо кунем ки бояд ҳами ханум бовар ки овозота мешунавам, хеле хурсанд мешавам. Идотон бора. Хай барои ки ту боборо нағз мебини, бобо хита нағз мебини, падарта нағз мебини, барои хурсанд мешавад. Хай чикор мекунем? Ҷонон мегӯянд ношукрӣ ҳамрош нашава. Хай дуо мекунем ки бар вай шава. Баъд ана дуош мекунем ки тари шавада барои рост ҳидоятш кунам. Ношукриш қатӣ заблокироватьш намекунем, ҷакидан бигира. Сагам дар кора ку. Хоб шодаи таға дар Москва дар Балашиха ҳастам. Балашиха ҳастам. Хай ном охир номум номи пайғамбари охиру замон ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Ҳамноми ҷоноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Қан саломат моро қабл кун аз бачаҳои Якутия. Бачаҳои Якутия. Бачаҳои Якутияро ба тамоми мардуми сарбаланди Тоҷикистони азиз мерасонам. Хоб Зарифо Юсуф. Зариф Юсуфо бобои қанд идо муборак, саломатӣ хоҳонем. Саломатӣ алҳамдулиллоҳ, саломатӣ. Саломатӣ алҳамдулиллоҳ, соз ранги ранги бачаҳои 18 сола мена. Чизе мегӯ бигӯ. Любой та биёд сарбасар мешам хати. Алам хелам. Бобо сози хуби дар куҷо наметавад? Дар Балашиха. Дар вайон. Дар Балашиха ҳастам, дар Москва ҳастам. Ана ҳамиҷа қати бачаҳо ҳастам. Намози идол нахондем. Намози идол нахондем, музир. Бачаҳо ҷамъ шудастанд мана. Мардум ҷамъ шудаста, площадка дорем. Площадка дорем. Хоб дар Москва, дар Балашиха ҳастам. Хоб дар инҷа ношукритуне, қатъиян гапҳои бемаънетуне. Тавба кунам, чӣ хеле. Хоб бобои хан салом аз номи бачаҳои Муминобод, зинда бошед. Муминобод, Муминобод, бачаҳои Муминобод. Саломи шуморо ба тамоми мардум мерасонам. Муминобод аҷоиб ҷое, аҷоиб ҷое, аҷоиб манзараҳо, аҷоиб манзараҳо. Муминобод, Тоҷикистони азизам. Ин иҷа охи Тоҷикистон мегӯянд гарм, иҷа борон гирифт, ина борон гирифт, барам як куртка дар танам ай. Борон гирифта. Бобо худ пеш намоз, намози чи? Пеш намози. Кошки мана, кошки мана пеш намози, намози ид куна. Шамолу бод ҳавои якдам дар Питер, якдам дар Москва насиб бошад, дар Тоҷикистон ки хай нигаҳ мени насиб бошад, нигаҳ мени бояд рӯз пас дар Тоҷикистону. Хай ҳамия ки Худо чизе хоста бошад. Як кас гуфта ки Худо ҳамин боборо пешнамози ид куна. Хай ки насиб меши пешнамози ид меши, минам ҷада пешнамози идам мехондан намози ҷанозама. Маъруфи кал ҷонон, ношукрисум қатъиян маъруфи кал аму ҷонон намедонам маъруфи кал дар кадам гиҷои чи хайпават карда гашта оли. Хоб бузургмеҳр шинохти мара. Бузургмеҳр чӣ хеле? Ягон навор ки охи дар бораи бобо шуно мебуред навор кунӣ. Ношукрӣ ки ту бори ношукрӣ нашавад, ту бори навасаи қанди бобора. Буданат ҳамуҷа як давлат ҳай. Буданат ҳамуҷа як давлат. Охи давлати ҳами Россия, давлати Россияро шуморо бугум баъзе ҷавоно ки ҳами бобоҳои калонои мо, бобоҳомун шаш, ҳами 4-5 боби мурдай дар ҳами ҷанги Германия ва ҳами чи? Ҳами Россия мурдагия, Россияро озод кардагиан, СССР-ро озод кардагиан. Ана вай кардан, озод кардагиан. Ватани моро ҳам ҳаст охи, бояд моро инҷа биёем, биёем ҳами ватанда гап занем, кор кунем. Инам хел бугардем, барои ки ватани дими, ватани бобигимона, бобигуна. Бобо гуфтум, биё видео кунем, не гуфти бас кардам блогерира. Ака таҳмат наку, чел бас мекуна бобо блогерира бас мекуна. Оли сар накардан блогерира шумо сезин бас мекуна. Ки гу бас мекуна? Ки мега? Душмано мега? Душмано ҳам хел бисӯзан, дар бигиран, биврежан. Бобо ҳар рӯз баромад мекуна. Хона биё, хо бобо қандам хона биё чи? Бобо қанд хона биё бишини. Марш мерем мешин иншоаллоҳ. Сроки ранги спортсменто тои машқ мекунӣ. Бобо қанд стойкат ранги спортсменто. О, Бобои қанд стройкат ранги спортсменто ай. Машқ мекунем. Машқ мекунем охи. Машқ мекунем. Як рӯзда, як суткада 5 бор машқ мекунем, 5 бор. Тоҳрат мекунем, намоза мехонем, иншааллоҳ ба амри Худо. Бо шаворам бо мехезам, кам-кам машқ мекунем. Шаворам машқ мекунем. Яъне таҳаҷҷудам мехонам. Иншааллоҳ ба амри Худо зинда ва сарбаланд бошем, боборо хушрӯ бифаҳмем гапоша. Бо дарам нахезем, бо дара бубирен ранги баъзе блогери номуҳтарам ҷой безебакша бубирена дара бумонен шида. Дасту ҷон. Зинда бошен. Салом бачаҳо ҷон. Салом ба мардуми Тоҷикистони азиз сарбаланд. Салом. Занас мардуми Челябинска дар инҷа буд навор гирифтаистам, бачако навор кардам, хай меган нишонат як хел баъзе наган ки нишонат. Як хел бухон хай гап мезанам. Салом маро бирасон ба ҳамаи мардуми сарбаланди тоҷик. Идотон боз ҳам муборак шавад. Прямой эфирда шидагиам. Будурен лайк бизанед, тамошо кунед. Хоб. Ранги спортсменти бобо зинда бош. Ҳа? Не, не лайк мемонӣ, лайк мемонӣ ки ҳамсоят гӯш мекунад. Лайк ҳами ай. Ҳами маро меган бобои лайк. Охи ина 72 кас дур омада лайк намеҷиқем. Чилика ка ҳуч базур ҳуч барем лайк дам ята бизанда тамошо кунам. Бобои лайк, бобои лайк. Тоҷико бояд ҳами гап зананд, ҳама чи бифаҳманд интернет интернета. Лайк бизанед. Худо нигаҳбонтон бошад. Хоб чи салом ба ҳамаи ба бародарон идод ҳаматон муборак. Ҳами як хел мурғо дар ҳами рӯз, дар ҳами рӯз, дар ҳами рӯзи идам гапи қавӣ мегӯям. Хуб барои хуб мурған вазифашуна. Вазифашуна шермардои ватан. Хай чӣ хел мекунем шуно? Барои бузургмеҳр ман худам бас кардам бобо. Чира бас кард бузургмеҳр? Чира бас кардӣ? Бузургмеҳр ман худам бас кардам бобо. Бузургмеҳр ку як бача як бузургмеҳр буд, як блогер буд ку. Ху ношукрӣ умр нашава. Ту кор ку, ту чо мекунӣ блогерира? Бузургмеҳр? Блогерира биё сурат мегирӣ чикор мекунӣ? Бузургмеҳр чикор мекунӣ ту? Ту чикор мекунӣ вая блогерира? Ту бира стройкада кор ку. Ту бира як кори дига ки блогера бобот блогере ки на як ҷоре дида охи. Фаҳмидед? Бо бузургмеҳр мегӯм худо даги ҷой. Бузургмеҳр бира миёна сахт банд. Бира стройкада кор ку агар ягон мутахассис набошӣ. Ту як духтур набошӣ ё ки ана ягон илми вай надошта бошӣ, бира стройкада кор кам бигӣ. Блогери чо меги? Блогери бобот бас, блогер бобот блогери кина. Ки як ҷоре дида? Бобои қанд як мухлис буд. Эҳром салом гуфтаст. О, и ҳамун Эҳромуддин боша. Эҳромуддин. Эҳромуддине ки ай Тоҷикистон маро даъват карда буд. Салом, агар ҳамун Эҳромуддин бошӣ, Худо нигаҳбон боша. Худо умри дароз бо баракат насибат бигардона. Маъруфи кал мега. Маъруфи кал, маъруфи кал мега ки бобо бас мекунад блогера. Номаъқул карда маъруфи кал. Бо номаъқул карда блогерира ки маъруфи кал мегуфта ки бобо бас мекунад. Бобо оли сар накарда блогерира, иншоаллоҳ ба амри Худо сараш менем оли. Хоб мана сафо омадаистам, бачаҳо омадаистам, мана бачаҳо омадаистам. Оли ида мо нахондем. Соат чанд бошем? Соат ки дорад дада соат? Соат доред? Соат. Время, время скажи. Время дига ҳама мардум қазоқу, узбеки, татару, турку. Ҳозир бинем соат чанд шуда? 17 минут седьмого. 17 минут седьмого, да? Значит, ай 6:17 гузашта. Ай шаш ҳабдаҳта гузашта. Оли балашиха охи мардум ҷамъ шудесам. Хо, маъруфи кал, ношигирин кал пала бумонем соли. Оли қатъи ваёш гап занам. Майли бобо, Аллоҳ нигаҳбон. Зинда бошед. Бо чӣ хеле гапҳои безеб гуфтанд дар бораи шаҳр. Ҳамта ки бобора бобо бобода дар ҷанг бобой бобой бобом дар ҷанг немисоро нос. Як кас нақл карда ки бобом дар ҷанг немисоро нос дода. Аллоҳу акбар. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله Ина нава ки микрофона мондия, нав сар шида ки. Хуб, дилам муборак, дилам тухма кара. Бобоҷон, ту ари гап зан, любой гап зан. Хай, ака, амри маъруфа гӯш кунем, тамом кунем, ака, баъд шида. Хай, зинда сар шид. Хай, бародарои қанданаботун, мана мардум ҷамъ шида омада истам. Бозам такрор мекунам, мо дар Москва, дар Москва, дар Балашкадаем. Хуб, қад мекунем, ака, вая прямой эфира қад мекунем. Иншоалло, ба амри ягон навори дига мекунем. Хай, боз ҳам иди қурбона ба ҳамаи шумо табрику таҳният мегӯм. Хоҳон ҳастем, ки дар ин ид Худои меҳрубон умракотона дорад, тантона сиҳат, маъсум, солим, хушиҳои зиндагӣ насиби рӯзии ҳамамон бигардона. Бародаро, зинда бошен. Хоб, эфира хат мекунем, ака. Соат 7, 7:30 шида иста. Иншоалло, соатҳои 8 аст, 7:30 да. Хайр, ки баъд уже гап мезанам. Зинда бошен, Худо нигаҳбонтон боша. Шерои Аллоҳ ҳама вақт мо бо шумо ҳастем. Будроем, комментариё бинависем. Бозам такрор, ки дар Москва, дар мачити Балашка, дар площадка ҳозир ида гузарондаистем. Ҳаво кам кам борунай, ҳозир вай шидагиай, бас кардаги ҳаво. Иншоалло, ба амри Худо, иншоалло, ба амри Худо ида мезгаронем. Зинда бошед. الله أكبر.